салом дӯстони азиз, ҳаматон созен нағзен. Дӯстони азиз, субҳи сафои ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. алҳамдулилло, мо худоро шукр созем, нағзем, алҳамдулилло. ва чӣ хеле мебинем дар раҳ субҳи содиқ мо сафар ба корубори зиндагӣ, даводави зиндагӣ. ва дӯстони азиз, пеш ай видеоро оғоз кардан хостем ки шуморо ба кор даъват кунам ба компанияи Атомӣ. дар компанияи Атомӣ кор хеле осонай. На даводав дора, на расход дора, ҳичи надора. Ай шумо фақат чӣ мера? Фақат як регистратсия дар 6 моҳ як бор харид мекунед, тамом. ва шумо метавонед 2 нафар одам биёрен, 2 нафар одам биёрен, тамом. Дига шумо ягон расходи зиёдӣ надора, даводав надора. мисол хона ба хона намегарди ки маҳсулотро буги савдо кунам, ягон қилӣ надора. форатон регистратсия мекунӣ, аввал нигоҳ мекунӣ ки кор маъқул шид, кор мекунӣ, маъқул нашид, ягон бал ҷамъ кардагӣ бошед намесӯза, ягон айзвани намеғалтен, ягон мушкилӣ надора. ҳамиқа ки регистратсия мекунен, айпаи зиндагӣ ва айпаи корубортон мешавен. дар хона мешинен. ба фикрам ки ами ҳозир замоне ҳаст ки ҳама телефон дора, телефон дар даст дора. барои ҳамо дар хона мешинӣ, кори хонатона ки кардем, баъд вақтҳои холигида метавонен ки кор кунен, зиндагитона дигаргун кунен. дар ин компания дӯстони азиз доруво ҳамаш ай чӣ тайёр кардагиан, ай гиёҳҳо тайёр кардагиан. дӯстони азиз, аввалаш ки худованд моро ба ин дунёи ҳастӣ офаридай, ба ҳама чизи мо худованд қодиру қудрату тавоноай. баъдан як чира сабаб мекуна. бози дӯстони азиз, дар ҳамин ширкати Атомӣ ҷои якум да хемохим рафтестай, ҷои якум ай ҳама продуктаи якум дараҷа анами хемохимай ки ба тамоми чӣ фоида дора. ман имрӯз дар дуруни чи Google дар омадам дидам, барои ҳама чи, барои на толка ҳомиладоршавӣ, барои ҳамаи касола фоида дошта, иммунитети паста баланд мекарда. баъдан барои ҳомиладоршавӣ, барои беҳаракатӣ, камхунӣ, сардард. тамошобинои азиз, баъдан бо чой дора, чойҳои барои фарбешидан, барои хароб шидан. чой барои хароб шидан номаш пуэр, чои пуэр барои харобшавӣ. крем барои даст дора, кремо барои офтоб, барои вақте ки берун мебурӣ, офтоби сахт боша, мезанӣ, мешакем, кремо офтоб намезана. крем барои офтоб дора. успокаивающий крем ки номаш муст, барои пӯсти хушкай, барои раздражени кожаҳай, барои сурх шидани пӯсти рӯай. крем беҳад креми беҳтарина. бисёр одамо таърифш кардан ами крема, кремои нағз дора. ман чӣ хеле гуфтам, и агар бовар ки и дору и витаминои хемо чира Атомира агар чӣ кунем, номбар кунем бигирем, бовар ки як кинои индийский мешава. ҳамиқа чизои фоиданок бисёр дора, ҳамиқа бисёр дора ки як бор бидуроен. аввал ами хоҳараки мо да озодамо да регистратсия кунем, бо айвай хушрӯтар ҳамаша мефаҳмем. ака ман мегӯм ки ман агар ки бигӯм як кинои индийский мешава, иққа дорувои шифобахш, иққа гиёҳҳои шифобахш дора, бигӯм агар ҳамаира як кинои индийский мешава. и видео барои ҳамо хубтарш ки бидуроен айнамо хоҳарҷони мо, озодамо регистратсия кунен, бо ҳамаша вай муфассал мефаҳмона, ба тамоми чиёш мефаҳмона ки кадомаш барои чӣ фоида дора. барои ваё уже таҷрибаи корӣ доранд, уже маошҳои калон мегиранд, таҷрибаи кориш уже беҳад баландай, ойликҳои баланд гирифтесиян, корошон 100%. агар корои ҳами мисол ҳами хоҳарҳо соз набошанд, агар ҳами фоида набоша, агар ҳами Атомӣ ягон вай набоша, барои чӣ аймо реклама мегиранд? шумо ина хитон як фикр кунед, як хитонда савол биден ки барои чӣ ҳами одамо мисол реклама мехаранд? значит ягон фоидаш аст, ягон
зарар надора, ягон фоида мебинанд ки реклама мегиранд, мисол кор кардастан, зиндагишона 100% кадан, хонашон ай тамоми чиз буда, фарзандошон гарданкаҷ ягон кас нест. алҳамдулилло ҳамаи тарафа будан. анами хоҳари мо ҳозир дани время ойликои калон, ойликои баланд гирифтеста. барои ҳамо шумо хоҳарои азиз фикр накунед, мешава намешава, бикунем накунем, фикр накунед, ҳамаш дар дасти худона. скоро бовар кунед, ҳоли нигоҳ кунед, анами регистратсия обучени плакӣ мешава, баъд вақт дига фоидато надора. шумо дига фоида намекунед, мегӯед чӣ ба бахти шумо ами кор накардем. барои ами хоҳаракои азиз, ҳолан дер нашида, инами номраи хоҳарҷононам мемонам, номаш Озода Моҳа будроен, ай худаш ҳамаи чира бо хушрӯтар мефаҳмена, мефаҳмонатон. и хоҳараки мо бо гуфтестам ки уже ойликои калон мегира, зиндагиш 100%. ина ай чанд кас реклама харидеста, значит зиндагӣ 100%, кориш 100%. бо ба и хоҳарак мона дуо мекунем ки худованд да зиндагишу да коришу да пешравиёш худованд муваффақ боша, ҳама вақт сарбаланду сарфароз боша, ҳама вақт намехел дар кори касабаш пешравиё боша. намехел дӯстони азиз, касе ки медура регистратсия мекунад да ҳамин хоҳаракмон, баъд да комментария нависа ки мо даромадем, регистратсия кардем. шумо кор кунед накунед, вай ихтиёр дар дасти худ, вай маҷбур намекунад ки биё ту тамом регистратсия кардӣ, биё ака ту кора сахт бикал. фу маъқул шава кор мекунем, маъқул нашава кор намекунем. барои мо дӯстони азиз фикр накунед, бидроин анами хоҳаракмон ҳамаша хушрӯтар бифаҳмем. анам хел дӯстони азиз, як чӣ буд ки ман барои шумо пешкаш кардам, пешниҳод кардам. ҳамаш дар дасти худтона, зиндагитон дар дасти худтона, метонед ки пешравӣ кунед, метонед ки зиндагитонро дигаргун кунед. инҷа бошад дӯстони азиз, ман бо барои шумо як салати осона, ки ин салата ба тамоми чиз хӯрда мешавад. форатон ба авқот мехӯрен, ба хӯрокҳои гуногун, форатон намехел мегирен мехӯрен. як салати осона, ки оддия, ки кам ба ғалхӯр. барои ами дӯстони азиз нигоҳ кунед чӣ хел тарзи тайёр карданша. ба фикрам ки ҳаматон диден, салат уқа қиниам надора, ягон маҳсулоти мисол дар магазино нестай, бигӯи чӣ нест, ҳамаи чиз худо ро шукр дар магазино ҳаст. ба ваёи арзонак капуст, савзи, чеснок, тамом дига ягон чизи қимат надора. намехел дӯстони азиз, ин салат салати беҳтарина. ҳама вақт ман ай салат дар хонаи ман ҳаст. агар ай набоша салати савзигӣ набоша, ҳатман айнами мекунам. пеш аввал дӯстони азиз, ман айми салат мекардам, дигар капуст қадӣ капуст мегирифтам. капусти сахте ки вақте ки мехӯрӣ ба маза меояд, ки хай капуст камтар сахтарак. ба наздикӣ меҳмонӣ рафтам хонаи як дугонам. баъд ам дугонама гуфтам ки чӣ ба салат мекунӣ, ай ту дигаре, ай ма дигар. ба вай хандида гуфт ки ба чӣ хеле капуст мекунӣ. гуфтам ки хеле капуст қадӣ мекунам. ба гуфт ки марам аввал ба ҳамин капуст мекардам, баъд мега сири капуста ки ёфтам, дига ӯ капуста намегирам. вай капуст хеле пусташ ғавсай, намешава ба ӯ капуст бикуням, хай ба маза меояд, ки и хеле ки ба и капуст мекунӣ, ба маза меояд чем вай. и капуст фақат кадаме ки дар Германия зиндагӣ мекунам, фақат дар чия магазини Lidl. кадаме да агар дар кор боша, магазини Lidl дай. намехел дӯстони азиз, ака мегзарем дар инҷа ба тайёр кардани булочка. нагуфта намона дӯстони азиз, духтаракҳои ман дарс дан, мактабшон сар шида. видеоро ман дуруст пеш кардам, ба сабабе ки камтар корум бисёр ки буд, партофташ натонистам. барои ҳамин имрӯз ака монтажаш кардам, насиб боша худо хоҳад мепартомаш. тайёриё ҳама барои духтаракҳома ҳозир ай мактаб меоянд, барои ҳамон тайёрӣ
пухтупазом ҳамаш барои духтар ҷонакомай. модар барои чӣ? модар барои нами фарзандако. ҳамаи ҷону саркании мо модаро барои фарзандо. алҳамдулилло, худоро шукр ки фарзандо ҳастанд. мо то вақте хурдан хизматшона мекунем. худо хоҳад насиб боша, иншоалло. ай худованд, умеддорем ки калон шаванд, бо фарзандо насиб боша, иншоалло хизмати моро мекунанд, иншоалло. ин хеле дӯстони азиз, болучкаи мо ина хеле демаш насиб боша мемонемаш то расиданша. шумо ба чӣ кору бор машғулен дӯстони азиз? ба чӣ кору бор? фарзандои шумо мактаб каникулшон сар шид ё ки тамом шид? ай мо ина каникули духтаракамон тамом шидак, мактаб бо хона да мегӯм ки рӯзе ки агар кори берунӣ надошта бошам, да хона инами пухтупаз хидматоқа мемунам. гоҳ гирия мекунам, гоҳ инем ба пухтупаз овора мешам. дигар рӯзам намедонам чӣ хел мегзарам. хел дӯстони азиз, як булочкаи осонак, ишам аму салати капустин барин камбағалхир. булочкаи камбағалхир ба маҳсулоти арзонак. хеле зуволора гирифтем, кулула кардем. баъдан айё ма чанд форма хеле пеш хидм, ҳарчи чӣ кардам ки духтаракон биям бинан, хирсанд шаванд. ҳар форма ча кардам. أنت في وجداني حي، أنت للعينين دي، أنت عند الحوض دي، أنت هذا صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور الله فجرا جدا بعد العسر يسرا ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في وجداني حي، أنت للعينين دي، أنت عند الحوض دي، أنت هذا صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. يا إمام المرسلين يا صادق يا أمين، عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين، ساكن في روحي وقلبي
وادعي وأقول يا ربي أنول شرف رؤياك وأوصف لنا حبي. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاع والجاه وخير خلق الله. ҷабоша дӯстони азиз, тайёрӣ ба хӯрокпазӣ. ҷама чӣ тайёр мекунем дӯстони азиз? макарон бо калбаса. шумо мехоҳед тайёр мекунед, кадоме ки агарам хеле ранги ма тайёр кунад нависа. ира беҳад духтаракҳои ма нағз мебинанд ами макарона қити калбаса. макарона медушонам, баъдан хеле намебинед дар видео. калбасаро жарид мекунам. беҳад нағз мебинанд духтаракам. оли духтарон наёмадиянд, ма акл мегӯям то омадани ёра ҳама чиро тайёр кунам. омадан дар сари либосошона ба дар кунанд, дастошона бушӯвам, баъд ба сари миз биям бишинанд.
میخوام با مزایی که همین باور کنید کدام تیار نکرده باشه بار تیار کن همین با مزای دخترکای ما به حد همین اوقات مغز میبینن. یکون روز اگر چی شود پیش مکتب رفتنشون سحر قطی پیش برامدن خونه میگن که او چی را تیار کنم خیلی اوقات تیار کن مکرون کلبسه بعد تیار میکنم. اینجا باشد دوستان عزیز ما دسترخونه کشادم جدا دارم که کی میوین. خواهرکای عزیز حالا دیر نشیده رجیستراسیا و ابوچینی به پلای بدرین دهمو کمپانی اتمی که نمره واتساپ خواهرک موندگیم بدرین دهمو رجیستراسیا کنین پکا وقت دارین پکا شانس دارین بدرین رجیستراسیا کنین زندگیتون دیگرگون کنین. خواهرای عزیز زندگی شما در دست خودتونه پیشروی کار شما در دست خودتونه بدرین فکر یگون کس گوش نکنی گپ یگون کس گوش نکنی زندگیتون خواهی دیگرگون شود بدروین کار کنین همش در دست خودتونه. دوستان عزیز پکا وقت هست فرصت هست فرصت ای دست نتین. خیر دوستان عزیز تا